музейҳо яъне осорхонаҳо муҳофизи таърих, қадрият ва мероси мадании инсонанд. оғоз аз соли 1977 ҳар сол санаи 18 май қариб дар 150 давлати дунё ҳамчун рӯзи байналхалқии осорхонаҳо қайд карда мешавад. оиди таҷлили ин сана соли 1977 дар конфронси 11 шӯрои байналхалқии осорхонаҳо ки дар шаҳрҳои Москва ва Ленинград доир гардида буд қарор қабул карда шудааст. дар Самарқанди Бостонӣ низ якчанд осорхонаҳо мавҷуд буда. осорхонаи кишваршиносии Самарқанд аз маъмултарини онҳост ки санаи 21 декабри соли 1981 дар бинои таърихӣ ба тоҷири охири асри 19 ибтидои асри 20 рӯз Абрам Калонтаров мансуб буда фаъолияти худро оғоз намудааст. он аз якчанд шӯъбаҳо иборат аст, монанди шӯъбаи таърихи сохти ҷамоаи ибтидоӣ дар воҳаи Зарафшон, иттиҳоди давлатҳои қадима, давраи аввалаи асрҳои миёна, давраи рушди асрҳои миёна ва ғайра ки зина ба зина оиди таъриху маданияти давраҳои гуногуни таърихӣ маълумот медиҳад. бинандагони азиз, мана ин шӯъбае ки шумо ҳоло мебинед шӯъбаи этнографияи осорхонаи кишваршиносии Самарқанд буда. дар ин ҷо хонае ки аз ду ҳавлӣ, яъне ҳавлии беруна ва ҳавлии даруна иборат аст, ташкил карда шудааст. ҳавлии беруна ин ҳавлии мардона буда. асосан дар ин ҷо шумо тавре ки мебинед тамоми ашёҳое ки барои зиндагии мард лозим аст оварда шудааст. оғоз аз асбобҳои кишоварзӣ, мана каланд, бел ва ҷуфт ва ҳар гуна асбобҳои дигарро мо дар ин ҷо мебинем. ва дар ин ҷо бошад сару либосе ки ба ҳунарманди асри 20, оғози асри 20, охири асри 19 тааллуқ дорад, гузошта шудааст, яъне ки салла ва ҷома. ҳар як нигора экспонате ки дар ин ҷо гузошта шудааст, оғоз аз сару либосу таҷҳизоти рӯзгор то ба асбобҳои кишоварзию дигару дигар диққати касро ба худ ҷалб мекунад ва хусусан вақте ки он ашёҳоеро ки дар умри худ бори аввал мебинед. ва чизи дигаре ки ин ҷо диққати моро ба худ ҷалб кард, мана ин гуна пойафзолҳое ки аз чӯб сохта шудаанд мебошад. ин гуна пойафзолҳоро мардҳо аз болои маҳсӣ мепӯшиданд ва бинед ки саропо аз чӯб сохта шудааст ва мана ин гуна пошнаҳо дорад. ва хусусияти ба худ хоси ин пойафзол аз он иборат аст ки аз ҳар гуна намигарӣ, барф, борон ва лой пойро муҳофизат мекардааст. ва мана ин хоначаи хурдаке ки шумо мебинед ин таҳхона буда. дар он замон аз чунин таҳхонаҳо ба сифати анборхона истифода мебурданд ки мо дар ин ҷо ҳар гуна сабадҳо ва хумҳоеро мебинем ки барои нигоҳ доштани зироат ва ҳар гуна ғалладона истифода мешудааст. дар ин қисмати ҳавлии мардона бошад тавре ки шумо мебинед зин, аз они асп, узангу, қамчин ва умуман таҷҳизоте ки барои як савора лозим аст нигоҳ дошта мешавад. тавре ки гуфтем ин хона аз ду ҳавлӣ, яъне ҳавлии беруна ва ҳавлии даруна иборат буда. дар ҳавлии беруна ҳатто меҳмонҳо ҳам қабул карда мешуданд. мақсад риоя кардани ҳамон қоидаи маҳрам ва номаҳрамӣ ки барои дини ислом бисёр зарурат дошт. бинандагони азиз, ва инак мо медароем ба ҳавлии дахила, яъне ҳавлии даруна ки дар ин ҷо асосан занҳо зиндагӣ мекарданд. ва дар қисми рости ин ҳавлӣ мо албатта ошхонаи ба ҳамон давру замон мутобиқро мебинем ки мана дар ин ҷо танӯр, оштон ва ҳар гуна зарфҳое ки барои як ошхона лозим аст дар ин ҷо оварда шудааст ки ҳама ба охири асри 19 ибтидои асри 20 тааллуқ доранд ва бештаринашон аз мис сохта шудаанд. дар ҳама давру замон ки зан модар бештар бо тарбияи кӯдак машғул мешуд, дар ин ҳавлӣ низ мо он ҷоеро мебинем ки барои тарбия кардани кӯдакон, яъне ки барои ба кӯдакон омӯзонидани ҳар гуна илмҳо, ҳар гуна санъатҳо тайёр карда шудааст. мана дар ин мизи кандакорӣ карда шудае ки шумо мебинед, шояд дар он замонҳо занҳо нишаста бо кӯдакони худ дарсҳо карда бошанд, китобҳо хонда бошанд, барои онҳо шеърҳо гуфта бошанд ва гуфтан мумкин аст ки бо санъат низ шуғл варзидаанд. зеро тавре ки мебинед дар ин ҷо асбобҳои мусиқӣ оғоз аз дутор, доира ва рубоби қашғарӣ истодааст. дар ин ҷо бошад шумо қисме аз хонаҳои он давраро мебинед ки
имрӯзҳо агар меҳмонхонаҳои моро ё ин ки хонаҳои моро мебелҳои лакдор оро диҳанд дар гузашта, мана ин гуна тоқчаҳое ки аз чӯбҳо сохта шудаанд вазифаи ин гуна мебелҳоро иҷро мекарданд ва инчунин дар инҷо сару либосҳои он замонаи занҳо нигоҳ дошта мешавад. дар ин тараф бошад мо тахмонро мебинем ки дар тахмон албатта кӯрпа, кӯрпача ва болинҳо чида мешуданд. ба сифати маълумот расониданем ки осорхонаи мазкур дар кӯчаи ба номи Абдураҳмон Ҷомии шаҳри Самарқанд дар бинои 51 ҷойгир буда ҳар рӯз дарҳояш барои бинандагону меҳмонон боз аст. мутахассисони соҳибмалакаи осорхона ба ҳар як пурсиши меҳмонон сидқан ҷавоб медиҳанд. аз фурсат истифода намуда ходимони соҳаро бо рӯзи байналхалқии осорхонаҳо санаи 18 май табрик мегӯем ва барояшон муваффақиятҳо таманно мекунем.